Я рӯз синав туғри кардам ҳозир меяд то рӯз хонашона мебаремаш тамом мерам Ката соф қати сумпарастой охияй. и сумпараст нестай беақл Ҳаёз мебинӣ. нестай брат омадеса қафода бишӣ Assalomu alaykum. ассалом Assalom. чӣ қадер мекунӣ Bukbud. мерем хайр Ne, best. Chikori mekni namekni boyad hami begah mada iPhone 16 Pro Max. аба ча хаб ки ҳаминуд шармандамон ами айфон тамом Ne? Ya sumkaya digam. бача эй Yo man yo inami jurat. ҷурам мохима ҷурама намепартом ҷурам Сақатат